август эълон кард ки дар интихоботи президентии рӯзи якшанбе президенти амалкунанда Александр Лукашенко бо беш аз 80% райҳо баранда шудааст. ин изҳорот дар ҳоле нашр шуд ки задухурдҳои шаби якшанбе ба душанбе ҳазорҳо эътирозгари норози аз натиҷаҳои экзитполи расмӣ бо полис ба хушунат печид. бино ба хабарҳо дасти кам як эътирозгар дар Минск кушта шудааст. полис барои пахши эътирозҳои мардуми норозӣ аз натиҷаҳои овоздиҳӣ аз норинҷакҳои баландсадо, тирҳои резинӣ ва гази ашковар истифода кард. ба иттилои маркази ҳомии ҳуқуқи инсон Весна, марди ҷавон баъди бархурди мошини полис даргузашт ва табибон натавонистанд ӯро наҷот диҳанд. дар ҳоле ки ин созмон масъулияти марги эътирозгарро ба дӯши вазорати умури дохилӣ вогузор кардааст, сухангӯи вазорат Волҳа Чемаданова гуфт ки ҳеҷ як ҳодисаи талафот сабт нашудааст. айни замон кумитаи тафтишоти Беларус хабар дод ки аз рӯи моддаи беназмиҳои ҷамъиятӣ ва ҳамла ба мақомоти ҳифзи қонун парванда боз шудааст. созмони Весна дар бораи боздошти 130 нозири мустақил, журналистон ва эътирозгарон дар Минск ва беш аз 100 нафари дигар дар шаҳрҳои мухталифи кишвар хабар дод. раиси комиссиони интихоботи Беларус Лидия Ермошина эълон кард ки бар асоси натиҷаҳои пешакӣ ба ҷонибдории Лукашенко 80% мардум овоз доданд. президенти Русия Владимир Путин Лукашенкоро бо пирӯзӣ табрик кард. Ермошина гуфт ки рақиби аслии Лукашенко Светлана Тихановская 9% ва дигар се номзад камтар аз 2% райҳоро бурданд, вале худи Тихановская гуфт ки натиҷаҳои расмии интихоботро эътироф намекунад. Я считаю, что назари ман ин аст ки мо аллакай пирӯз шудем, чунки мо бар тарси худ ғалаба кардем. мо ба бетарафии сиёсии худ, ба бефарқию беҳисии худ ғолиб омадем. медонед, ин ғалабаҳо аз ҳамаи дигар музаффариятҳо баландтар аст. ин ғалабаҳои бисёр муҳим дар зиндагии ҳар инсон мебошад. якиовари Мария Колесникова дар суҳбати телефонӣ бо телевизиони «Настоящее время» гуфт ки Тихановская ҳам нерӯҳои амниятӣ ва ҳам шаҳрвандони Беларусро ба хештандорӣ даъват кард. Лукашенко, ки дар интихоботи президентӣ инак бори шашум иштирок кард, қаблан гуфт ки намегузорад дар кишвар бебандуборӣ шавад.